Дӯстони азиз, инаҷода обшивка мешава, ёзи бари хона қати пушти хона ҳай река пека шададагим. Ба чӣ хотир мо амира река заниша накардем, ки мо ҳисоби амира инакда инакда гуфти русо мезанем, редко редко да мақсад ки обшивка намезанем. А так любой качество чётко мезанем, хе заказ бисёр намегирем, а иногда иногда мезанем. Ирам фасад чаза будем. Я ҷое ҳаста, ки дига ғайриимкон буд дига кас заданша, ба он хотир ба хотири фасадш кардемаш. Ҳозир нишон метавон, чӣ намуд туника мебия. Ина пеши хонара нигоҳ кунед, чанд қадар айна мо сар кардагием аю тараф тунукара. Хулоса, ин пеши хона, ина нем площадка, ки чор река задагием, чор река да як навада чор рекаш задагием. Инае ки фуровардагием, иҷа 60-ай. Хулоса, ки ҳол бо бутиш мекунем, ҳилаву найранг бисёр дора, бо нишонтон метем. Ҳозир тарафша уже задагием, почти нолай. И пеши хона буд, инами пеши хона. Хоб, ина ҳамхели тунука ҳай гулдорако. Не барша задагӣ. Не барша уже задагием, хеле новардонаш. Инҳа инҷа перепад қатӣ мешава. 20 сантиметр ҳамин площадка мехам ва инҷа болои стумода рав рафтага. Ина боковоиш хамутош зария новардон шавали намондаем. Хоб, инам пеши хона, инам хеле мешида боша, инам хеле мешава, насиб иншааллоҳ. Хайр, бо тамом кунем, бо нишонтон медиҳем. Ана ки тамом ки кардем, як чистовой камераи дига мекунам, нишонтон метавам, ки чӣ хел меяд. Ина инҷа дарбича мешава, люк барои крышара баромадан. Ана давоми наворро тамошо кунем, дастгириам фаромӯш накунем, лайк ва подписатсияро зер карда монед. Наворҳои ҷолиб ҷолиб бо баромадан мегирам. Ина обшивкае ки дидесен, мақсад тарзи коркардаш иншааллоҳ ки мешава. Дофи дигада идофа ина нишон додем, ки рекаош задагия, ина полный ҳозир обшивка тамом шудагия. Ина пеш ҳашта плафон дора, якта центрашда люстрча, ҷа шланг мея. Оли оша бизанам, бо дар давоми навор ҳаст, тамошо кунем. Ҳами тунукае ки нами гул на новардони сафед. Ҷа люк барои тори бонк баромад мешава. Хайёзи давоми наворро бинед, ҳастае ки чӣ хел ҳуй мешава обшивка. Обшивкае ки новардон, гулои лентаош ҳамаш ҳаст, бо дигар вариантҳош ҳам мешава ба наздикӣ. Ҳозир ба ин варианте ки шумо дидистед, ин варианти ҳамин намуди тунукаша, мақсад вариант рисункаш гулаш дигаргунӣ мешава. Ина бародаро, дӯстон, ҳамин тунукае ки мо обшивать кардем. На рисункаш.